бинобар иттилои вазорати корҳои дохилӣ дар роҳи мошингарди Исфара Конибодон Ғафуров садамаи маргбор бо иштироки ду Мерседес Бенз ба амал омад ки дар натиҷа 3 нафар ҳалок шуданд. гуфта мешавад ки 20 январи соли 2022 тахминан соати 7:30 ронандаи автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз Сатторов Абдулаким Абдувосидович соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Исфара Конибодон Ғафуров бехатари ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз таҳти идораи ронанда Ҳайдарзода Абдувосид Ғанӣ соли таваллудаш 1993 сокини шаҳри Конибодон бархӯрдааст. дар натиҷа ронандагон Ҳайдарзода Абдувосид Ғанӣ ва Сатторов Абдулаким Абдувосидович ва мусофири автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз Қайюмова Муслимахон Ҳасанбоевна соли таваллудаш 1973 сокини шаҳри Исфара ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидаанд. мусофирони дигари автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз Сатторов Абдухолиқ Ҳасанбоевич соли таваллудаш 1970, Исматова Таборрахон Ҳасанбоева соли таваллудаш 1969 ва Сатторова Умидахон Ваҳобовна соли таваллудаш 1940 сокинони шаҳри Исфара ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд.